Касб. Ман як умр орзу доштам, то ки ёбамаш. Як чизеро ёбам, ки манро ҳар субҳ аз хоб мехезонад, манро ба ҳаяҷон меоварад ва он ба ман як сабаби дигар медиҳад барои зиндагӣ кардан. Ман ин манбаи дурахшон ва бепоёни нерӯро дар дохили худ меҷустам, ки ба ман имконият медиҳад, то ҳама гуна монеаҳоро паси сар кунам ва ба чизҳое, ки аз дастам намеомад, ноил шавам. Вале Ризои хурдакак намедонист, ки барои пайдо кардани он барои солҳои тӯлонии ҷустуҷӯ, нокомиҳо ва қурбониҳои зиёд дар пеш аст. Хуб, аз куҷо мо бояд оғоз кунем? Барои он ки фаҳмем, ки касб дар асл чи аст, мо бояд донем, ки касб дар асл чӣ маъно дорад. Ин саволи хелеам калон аст. Ту метавонӣ ҷавобҳои зиёдеро ёбӣ вобаста ба ин савол. Касбу ҳунар ин эҳсоси хело қавӣ дар бораи чизе ё эътиқоди қавӣ ба чизе аст. Ту дар ҳоле метавонӣ ҳамон касбу ҳунарро омӯзӣ, агар ту шавқи зиёд дорӣ ба он ва тайёрӣ барои он ҳама чизатро қурбон кунӣ. Ин чизест, ки ту аз анҷом додани он лаззат мебарӣ ва омӯхтанаш хелеам осон аст ба ту. Стив Ҷобс дар назди хатмкунандагони соли 2005 дар Стенфорд гуфт: агар хоҳед, ки кори бузургеро анҷом диҳед, шумо бояд дӯст доред кореро, ки анҷом медиҳед. Вале лаззат бурдан аз коратон воқеан дар муваффақият дар ҷои коратон оварда мерасонад? Одатан баъзе аз хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва ибтидоиву миёнаи касбӣ барои пайдо кардани ҷои кори мувофиқ ва шуғли муайян душворӣ мекашанд. Сабаби чунин ҳолат на танҳо дар надоштани омодагии касбӣ, балки дар мувофиқат накардани тахассуси онҳо ба талаботи бозори меҳнат мебошад. Бинобар ин бояд касбу ҳунаре интихоб карда шавад, ки дар бозори меҳнат ба он талабот зиёд аст. Ҳар як ҷавон бояд огоҳ бошад, ки дар оянда танҳо тавассути аъло донистани забони давлатӣ ва донистани якчанд забонҳои хориҷӣ, инчунин истифодаи технологияҳои муосири коммуникатсионӣ метавонад зиндагии худро пеш барад ва дар ҷомеа мавқеи худро пайдо карда, ҳамчун шахс ташаккул ёбад. Агар ту бисёре аз одамонро пурсӣ, ки онҳо аз касбашон чӣ мехоҳанд, онҳо ба мо се ҷавобро медиҳанд: ман мехоҳам аз он маблағ даромад дошта бошам, ман мехоҳам аз он лаззат барам, ман мехоҳам ба одамон кӯмак расонам. Ва имрӯз дар ин навор мо дар бораи ана ҳамин се ҷавоб суҳбат хоҳем кард. Аён аст, ки маблағ яке аз сабабҳои муҳим буда метавонад барои интихоби касб ва корнома. Аммо мушкил дар он аст, ки ҳама метавонанд маблағ ба даст оваранд. Ту метавонӣ дуздӣ карда маблағ ба даст оварӣ, ту метавонӣ ҷарроҳӣ карда маблағ ба даст оварӣ, ту метавонӣ футболбозӣ карда маблағ ба даст оварӣ, ту метавонӣ як лоиҳаи нав созӣ ва он лоиҳа мушкили ҷомеаро ҳал кунад ва пас он ту маблағ ба даст оварӣ. Дигарин мушкил ин аст, ки бо маблағ доштан ин осон аст дар ҷомеа мавқеъ пайдо кард. Одамон мегӯянд, ки вау, вай миллион дар суратҳисоб дорад, маънои онро дорад, ки вай дар ҳақиқат ки одами меҳнаткаш аст. Аммо дар асл ин он гуна нест. Касе дар вазифаи худ пора гирифта зиндагии худро пеш мебарад, ё ин ки касе ба касби худ хиёнат карда миллионҳоро дар суратҳисоби худ ҷамъоварӣ мекунад. Манро нодуруст нафаҳмед. Маблағ ба даст овардан ягон кори бад нест. Зиндагии мо ҳар як қадамаш маблағ меистад. Иҷорапулӣ, хӯрокхӯрӣ, обнӯшӣ, пули барқ, пули интернет, ҳама ин маблағ аст. Вале гап дар сари чӣ гуна ба даст овардани ҳамон маблағ аст. Шояд ки шумо ин графикро дар куҷое дида бошед. Ин маблағ иловагии график нишон медиҳад, ки вақте ки шумо дар аввали корномаатон на он қадар маблағ кор мекунед ва вақте ки оҳиста оҳиста маблағи зиёд ба даст меоваред, ин шуморо хушбахттар месозад. Чунки бисёре аз мушкилиҳое, ки шумо дар зиндагӣ доред ва онҳо бо маблағ ҳал карда мешаванд, аз байн мераванд. Ба ҳисоби китоби Ризо, агар ки шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ доред ё ин ки дар Душанбе ва дар як сол 180 ҳазор сомонӣ даромад меоред, ва ин аллакай кифоя аст ба шумо ва маблағи иловагӣ ба шумо хушбахтии иловагӣ намеорад. Дар бораи маблағ шахсан ман ин гуна мехоҳам фикр кардан. Барои ман маблағ ин як чизи қаноатмандкунанда аст. Барои мисол, агар ки ман мағоза равам ва хоҳам, ки қуттии қаҳваро харидорӣ кунам, ман дар болояш соатҳои соат фикр намекунам, чунки нӯшидани қаҳва ҳар субҳ ин танҳо манро қаноатбахш мекунад. Агар ки қаҳваам надошта бошам, ман зиндагӣ карда метавонам, яъне бе доштани қаҳва зиндагии ман ба охир намерасад. Агар аз таҷриба гӯем, ин аён аст, ки маблағи хуб ба даст овардан аз касбат ин як аз сабабҳо буда метавонад барои интихоб кардани он. Бале, дигар чизҳое буда метавонанд, ки туро қаноатманд кунонанд. Барои ҳамин ба дигар сабаб меравем, ки ном дорад: ман мехоҳам аз корномаам лаззат барам. Хуб, вақте ки ту фаҳмидӣ, ки чӣ қадар маблағ лозим аст ва ба саволи якумамон ҷавоб гирифтем, вақте он расидааст, ки корномаеро интихоб кунем, ки аз он ҳаловат барем, аз он шод бошем ва он маъное дошта бошад. Ту ҳозир пурсида метавонӣ, ки ҳей Ризо, аз куҷо фаҳмам, ки ман айни замон аз корномаам лаззат бурда истодам? Ҷавоб сода аст. Вақте ки туро дар ҷои корат эҳтиром мекунанд, озодӣ баён медиҳанд, ҳамкоронат одамони хоксор ҳастанд, ту ҳис мекунӣ, ки ба дигарон ёрие аз ту расида истодааст. Ту ҳис мекунӣ, ки ҳар рӯз як чизи нав омӯхта истодаӣ. Ту ҳис мекунӣ, ки коре, ки ту мекунӣ, маъное дорад. Акнун ин вобаста аз ширкати ту аст, касби ту аст, вазифаи ту аст, ки ту метавонӣ ҳаловат барӣ аз ҳамон вазифа. Барои мисол, бисёре аз одамон мегӯянд, ки ютубер будан, видео эҷод кардан дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар ютуб ин лаззатбахш аст. Аммо дар вебномаи ютубият аввалин наворатро гузор ва пас он бин дар шаҳрҳо. Албатта ки шояд ки 80% суханони хуб гирӣ, аммо ҳастанд як 20% дигар, ки суханони қабеҳ мегирӣ ва пас он баъд мефаҳмӣ, ки оё ютубер будан лаззатбахш аст ё ки не. Яъне ё ки футболбоз будан. Ҳамин ҳафта бозӣ аст ва меравӣ ба дарвозаи ҳариф гол мезанӣ. Вақте ки ту гол задӣ, шод мешавӣ. Вақте ки ту шод шудӣ, мухлисон ҳам шод мешаванд ва мураббиён шод мешаванд, сарпарастон шод мешаванд. Аммо биё гирем, ки ҳафтаи дигар меравӣ ва гол зада наметавонӣ, дастаи ту муваффақ намешавад, бозиро мебозад ва пас он аз ту ҳама рӯй мегардонанд, мураббият ғазаболуд мешавад, мухлисон туро бад мебинанд, барои якчанд лаҳзаҳои хелам зеборо ба самар расонида натавонистӣ. Ё ки шояд ки ту духтур ҳастӣ ва ту аз кори худ ҳаловат мебарӣ, аммо вақтҳое мешавад, ки ту шаб хоб нарафтӣ ва пас он ба ҷарроҳӣ меравӣ ва ҷони як инсони дигар, як одами дигар дар дасти ту аст. Ва вақте ки ту як хатогӣ мекунӣ, шояд ки вай инсон аз дунё равад ва пас он аз утоқи ҷарроҳӣ баро, дар он тараф ана ҳамон рақибони ту ҳастанд. Агар ки ҷарроҳӣ муваффақ шавад, дӯстони туанд, агар ки ҷарроҳӣ номуваффақ бошад, душманони туанд. Барои ҳамин ҳар як касбу ҳунар, яъне, вақте дорад, ки ту аз он лаззат мебарӣ ва ту бояд ки донӣ, ки аз кадом касбу ҳунар лаззат бурда истодаӣ. Як афсонаи дигар ин аст, ки бисёр аз одамон мегӯянд, ки ту бояд аз коре ки мекунӣ, ту аз он ҳаловат барӣ, лаззат барӣ, ё ин ки кореро анҷом деҳ, ки ту аз он лаззат мебарӣ. Бале, ҳамин бозиҳои компютерӣ, тамошо кардани филмҳо ё ин ки вақтатро бефоида дар шабакаҳои иҷтимоӣ масраф кардан, албатта ки ту аз он ҳаловат мебарӣ, допамини зиёд аст. Ҳамин бозиҳои компютери допамин зиёд доранд, аммо аз 0,00002 дарсади одамон метавонанд, ки корнома созанд, метавонанд, ки касб бозингари компютерӣ, не, бозигари компютерии касбӣ шаванд. Барои ҳамин тавсияи ман он аст, ки имтиҳон кунед якчанд касбу ҳунарро. Ман аз синни 10-солагӣ то синни 17 мехостам футболбози касбӣ шавам, аммо ман муваффақ нашудам. Ё ин ки аз синни 15-солагӣ то синни 22-солагӣ, яъне, шавқу рағбат ба айти доштаму мехостам, ки донишгоҳ раваму хатм кунаму ҷои кори айти гирам. Айни замон ман ҷои кори айти дорам, аммо боз ман мехоҳам, ки як ширкат созам. Айни замон мо дар болои як аз лоиҳа кор карда истодаем, ки ном дорад айтиомӯз. Ин стартапи нав аст ва ба ростӣ ман ҳам ба мисли бисёре аз одамон коргари як ширкати дигар ҳастам. Ман боре ҳам одамонро идора накардам, ман боре ҳам натавонистам, ки як даста созам, ман боре ҳам дар гузашта ягон ширкате ҳам насохта будам. Айни замон ман дар ҳамин стартап чизҳои навро ҳар рӯз омӯхта истодаам ва бале, яъне, ин як таҷрибаи нав аст барои ман ва умедворам, ки ин стартап муваффақ мешавад, itомӯз.com. Бале, шумо низ метавонед, ки якчанд чизҳои дигарро имтиҳон кунед. Ё ки соли 2019 ман омадам ба Лаҳистон ва рафтам дар як дастаи ҳамин кӯчагии ҳамин кишвар, барои якчанд рӯз ба футболбозӣ машғул шудам, аммо натавонистам идома додан, чунки ҳамон шавқу рағбате, ки дар 16-солагӣ, 15-солагӣ буд, дар синни 20-солагӣ дигар наёфтам. Тавсияи манам ҳамин аст, ки бале, имтиҳон кардан якчанд касбу ҳунарро. Як касбу ҳунарро имтиҳон кун барои 10 сол, барои 5 сол, барои 3 моҳ, барои 6 моҳ. Бисёр аз одамон мегӯянд, ки ман мехоҳам, ки мутахассиси айти шавам, вале 2-се ҳафта ба ё таҳсил мекунанд ва дигар идома дода наметавонанд. Ва бале, ту метавонӣ гуфта, ки ҳей, ман ин гуна инсон мешавам, аммо дар асл имтиҳон кун, чунки шояд ки ба ту писанд набошад, шояд ки ту ҳаловат набарӣ аз он. Ман мехоҳам ба одамон кӯмак расонам. Бале, ин яке аз муҳимтарин сабабҳое аст, ки ман ҳамин эҷод кардани наворҳои ютубро дӯст медорам, ман сохтани ягон лоиҳа, ягон стартапро дӯст медорам, чунки ман ҳис мекунам, ки як қимате аз ман ба ҷомеа ҳаст. Барои мисол, навиштани мақолаҳо ин як чизе аст, ки ман ҳаловат намебарам. Дар асл ҳамин навиштан ин кори осон нест, на ҳар кас мехоҳад навиштан, аммо ба ҳар ҳол ман мақола навишта истодам айни замон тӯли як 6 моҳи охир ва бисёре аз одамон ба ман паём менависанд ва мегӯянд, ки акай Ризо, мақолаҳои шумо дар ҳақиқат ки ба мо кӯмак расонд, наворҳои шумо дар вебномаи ютубиятон дар ҳақиқат ки ба мо кӯмак расонд ва ин маро шод мекунад. Шумо инро мефаҳмед, ин маро шод мекунад. Ё ки ҳамин духтур будан, як касро як ёрӣ медиҳӣ, пас он аз замин то ба осмон ба ту сипосгузоранд. Ё ин ки муаллим будан, як касро тарбия мекунӣ, падару модари вай дар ҳақиқат ки аз ту сипосгузоранд ва як умр шоданд, ки писари онҳо аз шумо чизе омӯхт. Ва барои ҳамин, барои мисол, айни замон ман якчанд маҳоратҳо дорам ё ин ки касбҳо дорам. Яке аз онҳо мутахассиси IT аст, яке аз онҳо як мудир аст дар IT омӯз, яке аз онҳо видеосозӣ аст ё ин ки ютубер, яке аз онҳо мақоланависӣ аст ё ин ки нависанда, яке аз онҳо муаллимӣ аст, яке аз онҳо, яъне бисёре аз ҳамин ҳунарҳоеро дорам, ки албатта ки ман дар ҳар яке аз ин ҳунарҳо беҳтарин нестам, аммо ҳар рӯз мехоҳам, ки ҳамашро омӯзам. Гуфтаанд, ки ба як мард чанд ҳунар кам аст? 40 ҳунар кам аст. Ту бояд бисёр ҳунарро дошта бошӣ. Барои ҳамин айни замон ман аз дунболи омӯхтани ин ҳунарҳо ҳастам ва ман аз ҳамаи ин ҳунарҳое, ки дорам, айни замон ҳаловат мебарам. Барои мисол, аз сохтани ширкат. Ин орзуи кӯдакии ман аст, ки як ширкате созам, ки аз мо бошаду гӯянд, ки як одам дар ҳамин ҷо саҳмашро гузошт, ки номаш Ризо аст. Биёгирем, ки муассис Ризо Гӯев, биёгирем, ки онҳо гӯянд, ки мудир Ризо Гӯев, онҳо гӯянд, ки барномасоз Ризо Гӯев буд. Яъне ҳамин лоиҳаи ман аст ва ин зебо аст, ин дар ҳақиқат ки фантастикист. Ё ин ки як кас аз ман чизе омӯхт ва равад дар мактаб гӯяд, ки ҳей, як муаллим аст дар Ютуб ё ки дар ҷаҳони онлайнӣ, ном дорад Ризо Гӯев, ва ӯ ба ман ин забони барномасозиро нишон дод, ин забони инглисиро ба ман нишон дод. Ё ин ки як донишҷӯ равад дар мактаб, дар донишгоҳ гӯяд, ки ман чӣ гуна идора кардани вақтамро аз Ризо Гӯев омӯхтам. Ин зебост, ин фантастикист. Вақте ки ба ман паём равон мекунанд, аз ман тавсия мепурсанд, дар шарҳҳо менависанд, ки акай Ризо, ҳамин тавсияи ту зиндагии манро иваз кард, ин аз миллион евро қимат дорад. Аммо ростӣ, миллион евро ё ки суханони хуби мардум, дар ин бора фикр накор. Агар ки то инҷо шумо тамошо доред ин наворро ва ин навор ба шумо қимате дод, аз шумо хоҳиш карда мешавад, ки тугмаи мақбулро зер кунед. Ва агар хоҳед, ки бисёре аз наворҳоро тамошо кунед дар оянда аз Ризо Гӯев, ба вебномаи ютубии ман обуна шавед. Ва ман нақша дорам, ки то охири сол 1000 обуначӣ ҷамъоварӣ кунам ва ин орзуи кӯдакии 15-солагии ман аст. Биё, Ризо Гӯеви 15-соларо имрӯз фахр кунонем. Ва ташаккури зиёд. Биё гирем, ки ту як корномае ёфтӣ, ки дар як сол 180 ҳазор сомонӣ даромад овард. Вақте 180 ҳазор сомонӣ даромад овард, ту ҳамаи анав мушкилиҳои вобаста ба маблағро нобуд месозӣ. Дигар ягон мушкилӣ нест. Яъне дигар шаб пеш аз хоб рафтан дар фикри оҳ, маблағ нестӣ, дар фикри иҷорапулӣ нестӣ, дар фикри пули газу свету, свет не, қувваи барқ, қувваи барқу, бале, интернет нестӣ. Гирем, ки ту аз ҳамон корат ҳаловат мебарӣ, лаззат мебарӣ, яъне ҳар рӯз бо энерҷӣ, бо қувва, бо мақсад корро оғоз мекунӣ. Ин зебо. Яъне барои маблағ шуда он корро намекунӣ, барои пули қувваи барқро супоридан он корро анҷом намедиҳӣ. Ин афсонавӣ, ин фантастикӣ. Ва коре, ки ту анҷом медиҳӣ, ба мардум ёрӣ расад, як кас ба ту сипос гӯяд, як кас ба ту паём равон кунад, гап занад, ки ҳей, ин кори ту ба ман ёрие расид, ин зиндагии манро иваз кард. Пас он ман ба ту ваъда медиҳам, ки ин аст беҳтарин корнома, ин аст беҳтарин ана ҳамон зиндагии корӣ, ин аст чизе, ки ту бояд аз дунбола шавӣ. Аз дунболи маблағ нашав. Ман чандин маротиба гуфтам, ки аз дунболи маблағи зиёдтар нашав, ки чунки вай хушбахтӣ зиёдтар намеорад. Барои мисол, айни замон ман сабабе, ки ан ҳамин наворҳои ютубро месозам, сабабе, ки мехоҳам ягон ширкат созам, ин аст, ки аллакай ман маблағ дорам барои зиндагӣ. Барои ман 100% барои зиндагии ман мерасад. Ман куҷое хоҳам саёҳат мекунам, чӣ чизе ки хоҳам мехарам, иҷорапулиам хоҳам месупорам, пули барқу пули интернет ҳама ҳаст. Аммо як чизе мехоҳам созам, ки барои мисол мардум шод бошанд, зиндагии онҳоро иваз кунад. Яке аз онҳо ин стартапи нав аст, IT омӯз, ки мо мехоҳем, ки муаллимонро ба донишҷӯён пайваст кунем ва дар он ҷо курсҳои онлайнӣ бошанд ва ҳам муаллим даромад дошта бошад, ҳам талаба маълумотҳои лозимаро ёбад, омӯзад, мутахассис шавад. Ва ин IT омӯз, вале чизе аст, ки мо рӯз тақрибан тӯли 3 моҳи охир дар болои ин лоиҳа кор карда истодем ва мо умедворем, ки дар соли 2024 ин фаъолиятро оғоз мекунад. Ва бале, айни замон аз дунболи ана ҳамон вебсаҳифааш ҳастем бо ҳамдастаҳомон ва бале, айни замон аз дунболи сохтани ана ҳамон қонунҳо, қонунҳое, ки дар дохили вебсаҳифа аст ва истифодабарандагон бояд ин қонунҳоро донем, ҳастем ва мехоҳем, ки бо забони тоҷикӣ тарҷума кунем онҳоро. Ва бале, яъне корҳои хеле ҳам зиёд аст ва ман умедворам, ки инро то охири сол анҷом медиҳем ва дар соли 2024 мумкин моҳи феврал ин ширкат кор оғоз кунад ва ин чиз аст, ки ман орзу дорам ва ҳамаи диққат, таваҷҷӯҳ, маблағ, ҳиссиёт ҳамаш вобаста ба айтиомӯз аст айни замон. Ва бале, ташаккури зиёд, ки ин наворро тамошо кардед ва ин буд навори имрӯза. Умедворам, ки як қимате гирифтед аз тамошои ин навор ва умедворам, ки дар интихоби корномаи шумо кӯмаке расид, маълумотҳое, ки ман ба шумо додам, ё ки тавсияое, ки ман ба шумо додам. Ва агар шумо хоҳед, ки ба ман паём равон кунед, суроғҳои калидии ман дар шарҳи бештар ҳаст. Як бор дар поёни ҳамин навор зер кунед ва мебинед, ки суроғҳои калидии ман дар он ҷо телеграми ман аст, дар он ҷо вебномаи телеграмии ман аст, дар он ҷо инстаграми ман аст, дар он ҷо ширкати ман айтиомӯз аст ва шумо метавонед, ки дар ҳамаи ин суроғҳо рафта, ба мо паём равон кунед, сипос гӯед, ҳамкориҳоро пешниҳод кунед ва мо омодаем, тайёрем, ки ба шумо, бале, ҷавоб гӯем. Ва ташаккури зиёд, ки ин наворро тамошо кардед. Ба ҳама рӯзи хуб, то видеои дигар, хайр.